Ассалому алайкум, домлаи азиз, бобои ҳоҷи Мирзо. Ман мухлиси доимии шумо ҳастам ва ба шумо саволе дорам. Тӯли 13 сол аст, ки оиладор ҳастам, соҳиби чор фарзанд мебошам. Аз рӯзи аввал шавҳарам ба ман меҳру муҳаббат надошт ва то имрӯз азобам медиҳад. Рафта арӯсбозӣ мекунад. Баъд аз омадан маро латту кӯб дода мегуфт, ки агар хоҳӣ, бо ҳамин ҳол ист, агар нахоҳӣ, дар кушода. Бо ҳамаи ин нигоҳ накарда, аз рӯи панду насиҳатҳои шумо сабр мекардам. Ҳар як рӯзи намози ҷумъа бо масҷиди шумо омада, намозашро мегузорад, панду насиҳатҳои шуморо гӯш мекунад, аммо аз он ҷо омада, пандҳои гуфтугӯ карда заррае ба ӯ таъсир намебахшад. Шавҳарам бекор асту дар ягон ҷо кор намекунад. Ҳоло бошад, аз рӯи ману чор фарзандам зани дуюм гирифтааст. Ин зани дуюм ӯро ҷоду намуда, маро чашми дидан надорад. Ман ва фарзандонамро ҳоло аз хона пеш кардааст. Бигӯед, ки чӣ кор кунам? Акун, хоҳари азиз, ростӣ бор ин хеле мактубҳое, ки имрӯз аз дасти шавҳарҳо дод мегӯянд, шавҳарҳое ҳастанд, ки бефаросату бемаърифат, ва имрӯз гӯем, ки вайҳо омада бо дар ҳамин ҷумъа намоз мехонанд, бубинед, панду насиҳат гӯш мекунанд, боз рафта, гӯем, гуфти ин хоҳар, ки арӯсбозиву латту кӯб ба зану ба фарзандҳо дорад. Шумо як чизро фаромӯш накунед, ки шайх Саъдӣ мегуфт: «Ҳеҷ сайқал наку натонад кард оҳанеро, ки бадгӯҳар бошад. Чун бувад асл ҷавҳари қобил, тарбиятро дар ӯ асар бошад. Саг ба дарёи ҳафтгона бишу, чунки тар шуд, палидтар бошад. Хари Исо гар бараш ба Макка, гарчи ояд, ҳанӯз хар бошад. Оқилон ин сухан наку донанд: зодаи хар ҳамеша хар бошад». Барои мин, бародарои азиз, он хоҳару модарои азиз, аз он фарзандову аз он шавҳарое, ки шумо шикоят мекунед, дӯстои Худо мегӯянд, онҳо асл надоранд. Охир ин панду насиҳатам дар касе таъсир мекунад, ки вай асл дорад. Охир вай тарбият гирифтагӣ аст ва як, гӯем, дар як мактабе, дар назди як падару модаре ба воя расидааст, ки онҳо худшон хираду фаҳмиш доштанд, чунин фарзандои хуба ба воя расониданд, онҳоро таъсир мерасонад. Шумо бинед, хоҳарҳои азиз, Худо Қуръонда мегӯяд: «Алиф лам мим, залика алкитаб ла райба фи ҳудан лилмуттақин». Бубинед, Худованд мегӯяд, Қуръон китобе ҳаст, ки аз мӯъҷизаҳои илоҳист. Дар ин Қуръон мӯъҷиза буданаш ҳеҷ шаку шубҳае нест, Худо мегӯяд. Вале ҳудан лилмуттақин, ҳамин Қуръон бо ҳидоятгар барои он касоне ҳастанд, ки аз Худо метарсанд. Ин Қуръон ҳамоноеро ҳидоят мекунад, ки аз Худо метарсанд. Барои ин панду насиҳатам касеро таъсир мекунад, ки охир вай аз Худо битарсад. Вай ҳам то омада ранги як, гӯем, ҷисми беҷон ворид дар ҳамин маҷлис нишасту рафт, шумо фикр мекунед, ки вай дуруст мешавад? Шайх Саъдӣ мегуфт: «Оҳанеро, ки мӯриёна хӯрад, натавон бурд аз ӯ ба сайқал занг. Ба сияҳдил чӣ суд гуфтан ваъз, наравад мехи оҳанин бар санг». Ҳеҷ вақт ино санге ҳастанд, ки дар ино агар мех занӣ, мекафад, пора мешавад, вале дар дохили ӯ мех ҷой намегирад. Барои ҳамин шумо, додарои азиз, кадомед, ки ҳамин хел бефаросату бемаърифату дар хона зулм дорӣ, ҷабр дорӣ, одоб надорӣ, ин масҷидҳову намоза бадном накун. Шумо хубаш ҳамин аст, ки шумо аз ҷумлаи ҳамун золимоен, дар ҳамун гурӯҳи золимо қадам зада рафтан гиред, ба намозу ба масҷид наздик нашавед. Масҷид ҷое аст, ки инҷа вақте ки инсон омад, вақте мо мегӯем: «Инна либаданика алайка ҳақ ва ли аҳлика алайка ҳақ», ту фаромӯш накун, сухани паёмбарай, ки фарзандҳо, зан болои шумо ҳақ доранд, ҳақ. Оё ҳаққи инора вақте ки шумо адо намекунед, шумо пешгоҳи Худо пага ҷавоб додан доред? Бисёре аз ҷавонмардое дар ҳамин ҷа шумо ҳузур доред, додарои азиз, аз пуштотон номотона менависанд. Ин қадаре ки ман инсоф доруму номтона намехонам. Ва ило ба адресҳо менависанд, ки шумо чиҳо дар хонаҳотон мекунед, чӣ гуна алоқаҳои ҷинсӣ бемаъне бо занҳотон доред, то онҳоша менависанд. На сурохи биниҳошон мондааст, на даҳаншон мондааст. Охи тамоми вуҷуди онҳоро бечора менависанд, мактуб адресҳотонро нависондагианд. Камтарак инсоф кунед, додарои азиз. Охи вақте масҷид омаден аз барои итоату ибодати Худо, ку одобу рафтору рафти Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам ёд гиред. Ин чӣ будааст, ки чор фарзанд, панҷ фарзанд, ту арӯсбозӣ кунӣ, ту арақнӯшӣ кунӣ, ту латту кӯб кунӣ, ту аз хона берун кунӣ? Ои дунё бесоҳиба? Хоҳарои азиз, ои милисай, судай, КГБ, дигар дигарай рави шикоят кунед. Ӯ ҳақ надорад тура ба чор фарзанд аз хона пеш кунад. Ӯ худаш ки аст? Бисёр ки аз Худо ки натарсид, бо бандаҳои Худо аст. Инҷа да латту кӯбш кардан, баъд дасташ пеши бар дига, аҳ, дасташ канда намешавад. Барои бо ҳар як золим, бо ҳар як зур болош бояд зури дига дорад. Ин роҳошам ҳаст. Баъд охи хеле бадам зулм накунед дар ҷои ҳамун духтаро. Бародарои азиз, шумо хоҳарову апҳои худтонро тасаввур кунед, ки агар ҳамин хоҳару апҳои мову шумо дар дасти ҳамин хел нокас занад, охи ҳалли кор ба чӣ меояд дигар?